мунтахабҳои футболи Ӯзбекистон ва Тоҷикистон дар варзишгоҳи Локомотиви шаҳри Тошканд бозии рафиқонаи байналмилалии худро баргузор намуданд. Дар ин дидор миллипӯшони тоҷик баҳри задани гол аз ибтидо талош карданд, аммо аввалин шуда меҳмонон ба мақсади худ ноил гардиданд. Дар дақиқаи 33-юми бозӣ аз ҳайати тими миллии Ӯзбекистон Шаҳзод Убайдуллоев аз вазъияти хуби голзанӣ истифода карда тӯбро вориди тури дарвозаи тими миллии Тоҷикистон сохт ва ҳисоб кушода шуд. Бо ҳамин як голи мизбонон пайти аввали дидори рафиқона ба анҷом расид. Дар дақиқаҳои аввали қисмати дуюми бозӣ бошад ва футболбозони мунтахаби Тоҷикистон имкон даст дод ки голи ҷавобиро зада таносубро баробар созанд. муаллифи зарбаи ҳадафрас ҷониби дарвозаи соҳибони майдон Зоир Ҷурабоев гардид. Дар дақиқаи 67-уми рақобат футболбозони тими миллии Тоҷикистон дар ҷаримагоҳи худ ба қоидаситезӣ даст заданд ки довари марказ зарбаи ҷаримавии 11-метра таъин намуд. Аз ин имконияти мусоиди голзанӣ капитани тими миллии Ӯзбекистон Мурод Холмаҳмадов самаранок истифода бурда тӯбро бори дуюм дар ин рақобат вориди тури дарвозаи Шоҳрух Қирғизбоев намуда ҳисобро 2-1 ба суди соҳибони майдон сохт. Бо ҳамин натиҷа дидори рафиқонаи миллипӯшони ин ду ҳамсоя кишвар ба анҷом расид.